салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар наҳори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яка мошини фурӯши мои ВАЗ 2115 мебошад ки соли бароришаш 2000, объёми мотори 1.5, сӯзиш вориш бензин, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошини фурӯши мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, бе камбудӣ, задагӣ, пусидагӣ, хиркадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 100000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 501 66 66 34. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дая мошини фурӯши мои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, объёми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш автомат. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 баллон нав, кондитсионер кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Абдураҳмони Ҷомӣ. нархи мошин 66000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 442000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 72 92 92. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеи мошини фурӯши мои Hyundai Matiz мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотори 1.1, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин бе камбудӣ, задагӣ, пусидагӣ надорад, техосмотрш нав, 4 баллонаш нав. қарор дорад ин мошин дар Спитамен. нархи мошин 27000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 181000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 54 52 52. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2002, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, 1 сола тонировка дорад, кузов задагӣ, пусидагӣ варид надорад, устуҳод хати биё, мотор, коробка, хадаҳои 100%, 4 баллон нав, аккумулятор соз. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 18500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 124000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 09 73 92. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1993, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин камтарак кор дорад, тамом, дигар ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 25500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 171000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 553 93 30 03. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин 100% мегардад, ягон дард надорад. далшиш ба телефон гап мезанам, телефон кунен. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 73000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 489000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 886 60 05 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст кузов тозаҳай, мотор звера, астраҷи тормӯзо, астраҷи мотор аз худ надорад, губкават кадагӣ, чихол баллоно ҳамаш 100% мегирӣ, фақат ай мекунӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 19500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 130000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 501 92 86 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
ҳашти мошини фурӯши мо Opel Vectra A мебошад ки соли барори 6993, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст Opel Vectra техосмотр 2 моҳа, газ баллон 43 литр, состояниш хуб мебошад. Аз соати 8 то соати 5:00 занг занед. қарор дорад ин мошин дар кони бодом. Нархи мошин 25000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 167000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 71 35 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. нархи мошини фурӯши мо Mercedes-Benz V124 мебошад ки соли барори 6993, объёми мотор 2, сӯзишвориш дизел, коробка педачаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст чашкаҳош варид шудагӣ не, ҳама чизаш радной, мошин қоматаш рост, авария шудагӣ не, состояниш беҳтарин дай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 34000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 228000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 88 88 54. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳи мошини фурӯши мо Opel Astra H мебошад ки соли барори 2007, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудиай, задагӣ пусидагӣ надорад, варид надорад, то ҳатто харошидагӣ ҳам надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 46000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 308000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 001 33 01 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо Mercedes-Benz E-Class бошад ки соли барори 2003, объёми мотор CV2, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно алиша мешавад ба мошинҳои арзон. танировкаш тамом шудагия, мошин бе ягон камбудия, ягон дард надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 88000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 589000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 31 77 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли барори 2000, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин бе проблемаи алиш мешавад ба Mercedes. яксола полни ҳуҷҷат дорад мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар Ёвон. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 301000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 937 83 88 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6999, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст Opel Astra G мотори 1.6 парасои кондитсионер кор мекунад. нав газ задам, документҳои яксола, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дар 100 километр 7-8 литр мехӯрад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 42000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 281000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 933 21 21 21. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо Toyota Vista мебошад ки соли барори 2008, объёми мотори 1.1, сӯзишвориш бензин, коробка педачаш автомат, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин вагонаи тоза, ягон задагӣ пусидагӣ надорад, то ҳатто хиркадагӣ надорад. бародаро қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 57000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 381000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 889 99 97 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мо Opel Astra F мебошад ки соли барори 6997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, газ, коробка педачаш механика, дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин нав, 4 баллон нав, аккумулятор нав, поликон нав, салон тоза, электропакет ҳамаш. харидори конкретни бошӣ занг бизан. қарор дорад ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 45000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 301000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 934 33 38 83. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшимо Мерседес Бензе бошад ки соли барори 6999 объёми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар амҷосҳои мошини таст дар ҳолати хуб қарор дорад. алиш намешавад, пули нақд бекорчиё ғам натиен, илтимос боз камтар савдо мешавад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 57 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 381 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 60 30 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.